салом алейкум, бародарои азиз, хоҳару апо. Хуш омадем ба канали Клипро ва аз ҳаматон миннатдорам, ки дастгирӣ метунен ва боварӣ дорам, ки лайк ва поделиться дар имо ва дигар сайтотон метунен ва ҳатман ногуфта намона фикротонро дар комментария бинависен. Ва бародарои азиз, чӣ гуфтаниям, ки Шаҳроми Абдуҳалимро ҳамаи блогерон ва Дина Шаб фаҳмидем, ки як видео дар канали Lyric TG баромад ва дар он видео нишон додааст ду мошин аст ва яктоаш дигар аст, яктоаш шаб аст, яктоаш рӯз, ва нишон додааст, ки аварид шудааст ва дар он видео мегӯянд, ки Шаҳроми Абдуҳалим вафот кардааст. Не, бародарои азиз, Шаҳроми Абдуҳалим ба садама дучор нашудааст ва он садамае, ки шумо мебинед вайро дар инстаграми худ гузоштанд, барои одамҳоро ҷалб кардан ва одамҳо чӣ фикр доранд дар бораи Шаҳроми Абдуҳалим. Не, бародарои азиз, фикри хато накунед. Шукри Аллоҳ, Шаҳроми Абдуҳалим зинда аст ва Шаҳроми Абдуҳалим бошад, бо сурате мондаанд, ки дар беморхона аст ва гӯё ки ба садама дучор шудаасту ва дар роҳи қурған ва дар беморхона асту вафот кардааст дар беморхона. Не, бародарои азиз, дар беморхона вафот накардааст, яъне ки Шаҳроми Абдуҳалим зинда аст ва дигарон ҳама мебофанд, ки Шаҳроми Абдуҳалим вафот кардааст. Касоне ки ба шумо гуфтанд, ин ҳамаш дурӯғ аст ва ҳақиқатро ман мегӯям, ки Шаҳроми Абдуҳалим зинда аст. Ва боз видео мекунам, ба шумо мепартоям ва хоҳиш мекунам, ки бо лайкҳои худ ва поделиться дар историяи имо дастгирӣ кунед. Ман ҳақиқатро бо доказат карда мепартоям ба шумо. Раҳмат барои дастгиритон, бародарои азиз.